саломи нозанинҳои ман 2 сол пеш як барнома сабт кардем, барномаро гирифтем, аз ин технологияи диджитали навбаромад истифода кардем, ҳангоми наворҳоро аз як чӣ гӯям захирагоҳ ба захирагоҳи дигар кӯчондан хонасӯхтаи ҳамон таҷҳизот сӯхт барнома нашуд ва ман намедонам, ман ба меҳмонони барнома худам шахсан занг задам ва маъзаратхоҳӣ кардам, узрхоҳӣ кардам ки барнома сӯхт. Намедонам онҳо бовар карданд ё накарданд ва аз қурбониёни ҳамон барномаи пешина якеро даъват кардам, дӯсти азизи худам, шоираи Раҳимҷонро. хоҳиш мекунам. хуш омадед. дуруди ҳамаи азизонро ба шумо расонам. дуруд ба ҳамаи бинандагони арҷманди барномаи воқеан ҳам овозадор ва дӯстдоштании ногуфтаҳо ки метавонад ҳамон гиреҳҳоро кушода ва суханҳоро аз қалб берун карда. фақат умед дорам ки маро дар ин барнома гирён намекунӣ. На, ин хел тасмимро надорам, чун мебинам аксарият мегирянд. ман аз гиристани имсоли қадар хаста шида, мехоҳам фақат бихандам дигар. бале, ман ҳам мехоҳам ки ҳамеша бихандед, зеро душвориҳои зиёдро пушти сар кардед ва ҳақ доред ки бихандед. зиндагӣ чӣ хел аст, рӯзу рӯзгор, рӯзи шоира чӣ тавр шурӯъ мешавад? ҳар субҳ вақте ки ман аз хоб бедор мешавам, як тақрибан соли сеюм аст ки ин яъне ки мане ки ҳеҷ гоҳ як реҷаи муайян надорам, вале ба реҷаи ҳамешагӣ ман мубаддал шудааст. ҳар субҳ вақте ман аз хоб мехезам, аввалин коре ки ман мекунам, якто истакони анамин қадар, шояд ки як ним литр онҷо об мебарад, бо ҳамон 2 то оби ширгар менӯшам. чунки ман фикр мекунам ки дар баробари он ки мисли ки як инсон субҳ аз хоб бармехезад, дасту рӯй мешӯяд, дандон мешӯяд, ҳатман бояд ки узвҳои дохилӣ ҳам аз ҷумла меъдаву рӯда ҳам ҳамин гуна шуста шаванд бояд ки. ва ин тавсияи яке аз дӯстони хеле қарини ман аст ки воқеан кор медиҳад ва аз тамбалии худам хеле азият мекашам вақтҳои охир ва побастаи анамин тамбалӣ шудам. субҳ аз хоб бармехезам, шаб чӣ қадар нақшаҳои зиёд дорам, вале субҳ ки аз хоб бармехезам дигар дастам ба ҳеҷ кор пеш намеравад. Намедонам, чанд муддат фикр кардам, шояд ки марги модарам тамоми рӯҳияи маро шикаста кард, аммо бо вуҷуде ки ҳоло дигар дорам канор меравам ба хотири фарзандон, ба хотири ҷомеа, ба хотири наздикону пайвандон ва ба хотири муҳимтар аз ҳама ба хотири эҷод, вале ана ҳамун тамбалӣ дигар одат шудааст. Намедонам бо ин тамбалӣ чӣ кунам. ҳамаи нақшаҳое ки як рӯз пеш дар зеҳнам падид меояд, рӯзи дигар ҳар кадоми онҳоро якояк аз сарам дур мекунам ва фикр мекунам ки дар назарам чунин менамояд ки ягон ин барномаҳое ки ман таррезӣ кардам як рӯз пеш арзиши онро надорад ки ман аз бистари хобам боло бишавам. ҷиддӣ мегӯм. вале ман дар як гуфтугӯи телефонӣ ба шумо гуфтам ки ба барномаи ногуфтаҳо тасмим дорам ки дуюмбора шуморо даъват кунам ва баъд аз шумо гуфтам Сарвинозро даъват мекунам. Сарвиноз низ мисли шумо модарашро аз даст дод ва ман ба шумо гуфтам ки Сарвиноз хеле азият мекашад ва меравад ба сари хоки модар, гирья мекунад, рӯҳашро шустушӯ медиҳад, татҳир медиҳад рӯҳашро ва баъд бармегардад. яъне ин як одати ҳамарӯзаи Сарвиноз шудааст ва шумо гуфтед ки ин марҳила низ мегузарад. яъне биёед дар бораи ҳамин марҳила ҳарф бизанем ки кай мегузарад, чӣ тавр мегузарад, вақте ки чист ин ҳиссиёт чӣ аст? вақте ки инро ба ягон сухан баён карда намешавад. пеши ман вақте ки мегуфтанд, ман нафаре ки масалан модарашро гум кардааст, вақте ки аз дардҳояш ба ман мегуфт, ман гоҳи ғазаб ҳам мекардам, мегуфтам ки чӣ қадар ин нафар беҷуръат аст ва ин қадар фаҳмиши сабук дорад, намефаҳмад, намехоҳад дарк бикунад ки дар ин дунё ҳамаи мо меҳмон ҳастем ва падару модарон ҳатман мо бояд омода бошем ҳамеша ки як рӯз на як рӯз аз сари мо мегузаранд, вале не, ин дардро таҳаммул кардан ҳеҷ имкон надорад. баъд аз 3 рӯзи фавти модарам ба як дугонаам ки 3 сол пеш модарашро аз даст дода буд, ба ӯ занг задам, гуфтам ки Нигора доктор аст дар Қараболо, гуфтам Нигора, ҳамин як сӯзиш омадаасту, ҳамин
дар сари дилам нишастааст. ҳамин баъди чанд рӯз мегузарад, кай мегузарад, бисёр дард, азият аст, ман таҳаммулашро надорам. вақте ки нигора гуфт ки ин сӯзиш тамоми умр туро тарк намекунад ва сол ба сол ин сӯзиш мисли як кӯдаке ки ту дар мисли ки як кӯдаке ки сол ба сол бузург мекунӣ, мисли модар, ан ҳамин гуна меафзояд дардаш, ҳамин қадар сӯзиш зиёдтар мешавад, авҷ мегирад. Ман гуфтам не, ин хел набояд бошад, чун агар ин сӯзиш чанд рӯзи дигар маро тарк накунад, ман фикр мекунам ман девона мешавам. вале ҳоло ки як сол мегузарад аз марги модари ман мутмаинам ва воқеан ҳам гуфтаҳои Нигора ҷон доштааст ки сол ба сол, рӯз ба рӯз, соат ба соат ин сӯзиш бештару бештар мешавад. фикр мекунам як пайванди нофӣ аст, ҳарчанд ки моро иҷборан вақте ки нофи моро аз нофи модар ҷудо мекунанд, вале он пайвастагӣ ҳанӯз боқӣ мемондааст ва ин дард табобат надорад. ҳамин дар марҳилаи рӯзи таваллудам ман 3 рӯз фиғон бо фиғон гиристам, зиёд гиристам. ҳатто вақте ки ба истиқболи меҳмонҳоям мерафтам, ним соат пеш ман он қадар гиристам. барои чӣ гиристам? дар марҳилаи охир ки агар модарам мебуд, ман ҳангоми пӯшидани либос 100 бор фикр мекардам ягон либоси нодуруст напӯшам ки аксҳо ҷои ба маърази тамошо гузошта шаванд дар интернет ва малоли хотири модарам бошад, чун модарам ҳамеша либос пӯшиданҳои маро, тарҳи мӯй, тарҳи ороиши рӯй, ҳама чиро ҳамеша аҳамият медод ва ҳамон лаҳза ба ман занг мезад ё таъриф мекард ё эрод мегирифт. шояд тавсия ва маслиҳати шумо ба Сарвиноз лозим бошад. чӣ мегӯед ба Сарвиноз дар ин марҳилаи душвор? намешавад, ягон ҳарф барои таскин вуҷуд надорад. ин дардро касоне ки модаронашонро аз яъне бояд Сарвиноз дар пеши ин дард худро таслим кунад? Не, набояд. ё бо ин дард шартнома бибандад? медонед, инсонҳоро ман чанд бор нақша кашидам ки Сарвинозро барои аз ин ҳолат баровардани Сарвиноз мо бояд дастаҷамъона дӯстон канори ӯ бошем, чунки ба ман хеле дӯстонам кӯмак расонданд. хеле агар онҳо намебуданд, ман худам аз уҳдаи бо вуҷуди ҳамин қадар биёед номашонро ба забон меорем. ман хеле миннатдорам аз Гулнора, аз Гулистон, аз Нигора, аз ҷамилаҷон. ҷамиларо медонед чӣ қадар ҷамилаи беҳамто. бар ҳамаи дардҳои ман малҳам буданд ин нафароне ки ман номошона гирифтам. чун ман канор рафта будам аз ҳамаи аз инсонҳо, аз ҳама чи инсон бе хости худаш худ ноогоҳона даргир мешавад, худаш меравад, мубтало мешавад. ин дард инсонро мисли ки як чӣ мегӯям, мисли як хоре ки дарахти хоре ки аз доманат мегирад ва ҳар қадар ки мехоҳӣ раҳо бикунӣ ҳамон қадар печида мешавӣ, мисли як кирм дар пила мепечӣ бо ин дард. ва як нафаре лозим аст барои ту ки фикрота парешон кунад, намедонам туро бибарад берун, канори об. масалан Нигораҷон ҳар рӯз мошини худашро дорад, бо мошинаш меомад, маро мегирифт мебурд варзоб. дар лаби об менишастем ва ман ҳар қадар ки гирья мекардам сабук мешудам ва ҳамон қадари дигар ҳарфҳое ба ман мегуфт ки таскин буд. ҳатто ҳолате шудааст ки ман соати 1 шаб ба Нигора занг задам ки Нигора, ман мехоҳам сари манзили модарам биравам, тоқат надорам. ва омадааст маро соати 1 шаб бурдааст болои сари қабри модарам дар соати 1 шаб қабристон ва бисёр зани бо ҷасорат аст, тарсунест. вале ман хоҳиш мекардам ки дохили мошин бошад, чунки ман мехостам дар танҳоӣ роз бигӯям бо модарам, роз бигӯям. бале, аввалин бор хабари фавти модарамро ба ман расониданд дар бемористон. доктор ба ман занг зад, гуфт ки ним соат пеш ин ҳодиса рух дод, вале мо вақте дидем ки талошҳои беандозаи шуморо дидем барои зинда мондани модаратон, ҳама ҳеҷ кас ҷуръат надорад ки ин ҳарфро ба шумо бирасонад. роҳбари бемористони Истиқлол. вале ҳамин гуна шуд, ним соат пеш модари шумо аз дунё гузашт. дар назарам ҳамин гуна як ҳолат буд ки як ҷони дар азоб печида, як ҷоне ки тамоми умр хуширо надидааст, тамоми умр ҳеҷ гоҳ рӯзи хушро надидааст,
дар назарам тофт ки аз тамоми бадбахтиҳо аз тамоми азиятҳо яке халос шудам. ҷонаш дамид. воқеан хеле азоб зиёд кашидааст модарам, зиёд 27 сол шавҳари нобиноро нигоҳубин кардан. ин кори осон нест. мо ҳамагӣ 2 соат барои дидани падарам меравем. нози падарамро кашидан хеле сангин аст. вале тасаввур кунед ки 27 сол ҳеҷ шаби хона ҳеҷ фарзанд меҳмонӣ нарафтааст модарам. меомад барои шаб ист, вале бегоҳ мешуд, мегуфт ки дадад нағалта, яке сараш да ягон ҷо назана, яке ташна намона. фикр мекунам ки фақат барои нигоҳубини воқеан ҳам чӣ мегӯянд аз ҷон нисбати як шавҳар, ҷонфидоӣ нисбати шавҳар, модари ман дар биҳишт аст. модари ман зиёд зани даст ба хайр буд, зиёд хеле зани ҷиддӣ буд. муҷассамаи сабр. муҷассамаи сабр дар сатҳи олитарин. ман надидам ягон занро то ин ҳад сабр бикунад дар зиндагӣ, мисле ки модари ман сабр кардааст. як зане ки шеваи дуруст зиндагӣ кардан ҳаргиз наомӯхт. намедонист дар зиндагӣ истироҳат кардан чи аст. яъне фақат қурбонии ҳаводиси зиндагӣ буд. худашро ҳамин гуна сохт, ҳамин гуна зиндагиашро сохт. ман ба рағми зиндагии модарам зиндагиамро куллан дигар сохтам. ҳар он чӣ ки дидам ки модарам ба шеваи зиндагӣ мекунад ки ҳеҷ гоҳ барои худаш зиндагӣ намекунад. ҳеҷ гоҳ ҳатто ман мехостам масалан дар як сол 2 маротиба ҳатман модарамро ба курортҳо, ба осоишгоҳҳо барои истироҳат вақте ки роҳхатро омода мекардам, мегуфтам модарҷон ҳамроҳи холаам биравед ё ҳамроҳи апам биравед. ман мехоҳам ки фориғ аз ҳамаи мушкилиҳое ки бо падарам доред, мо падарамро ҳамагӣ нигоҳ мекунем, фарзандо шумо биравед дам бигиред, майлаш мегуфт. вале як рӯз ҳамагӣ то оне ки бояд биравад рӯзи дигар осоишгоҳ занг мезад, мегуфт ки ман падаратро танҳо гузошта рафта наметавонам. ман ба як шарт меравам ки ҳамроҳи падарат биравам. мегуфтам охи онҷо истироҳат, мо барои истироҳат мехоҳем шумо биравед, онҷо истироҳат карда наметавонем. мегуфт ки ман истироҳата қатъи дадат мекунам. шояд дар ҳамин машаққатҳо ранҷҳо худашро дар меёфту, хушбахтиро эҳсос мекард дар канори азизи дилаш. баъд аз фавти модарам ман ба бузургии як зан, ба таҳаммулпазирии як зан, ба дилкушодӣ, дили васеъ доштани як зан, ман ҳамеша фикр мекардам ки инқадар раҳм дар синаи ман аз кӣ мерос омада. вале модарамро ҳамеша як зане ки ҳеҷ гоҳ масалан ҳеҷ гоҳ дар ҳаёт маро оғӯш накашидааст, бигӯяд дар духтарам ҷону наметавонист навозиш бикунад. бисёр ҷиддӣ бо мо ҳарф мезад аз хурдӣ ва рӯҳияи моро ҳамеша мустаҳкам мекард. ва ман фикр мекунам ки ин муносибати модарам дар зиндагӣ шуморо қавӣ кард, хеле қавӣ кард, яъне ки аз мо ноздона насохт. вале баъд аз марги модарам ман ба бузургии ин зан як бори дигар қоил шудам ки ҳар нафаре ки меомад ва ҳатто чанд рӯз пеш ки масалан рӯзи наврӯз мо маросими соли даргузашти модарамро доштем, ҳамун ҷо ҳам ҳар ки меомад аз дасти сахӣ ин нафар якеаш мегуфт ки агар ки апаи хумор намебуд писари ман мефавтид. хумор ном дорад? модарам хумор ном дошт. модари ман нест хумор аст. ҷиддӣ? ман мегӯям аз куҷо мо фарзанди падарем, мисли фарзанди падарем. бале. гуфтам дар шеъраке ки ишқи ман чун мурғаке дур аз чаман, як панаҳҷӯи ғариби беватан кишвари ҳамсоя рафту барнагашт. ишқи ман аз ман бирафту бардагашт. ишқи ман андар канорам нести, ишқи ман модар хуморам нести. ишқи ман дар пуштаи хобам туи, нима шаб гумгашта маҳтобам туи, дар кавири тасфи дузах сӯхтам аз ташнагӣ, обам туи, ишқи ман андар канорам нести, ишқи ман модар хуморам нести. ишқи ман хотирасозӣ мекунам, ман туро аз хеш розӣ мекунам, хобро чун интихоб карди абад, ман ба хобам бо ту бозӣ мекунам. ишқи ман андар канорам нести, ишқи ман модар хуморам нести.
ин шеър оҳанг кардем. Даврон оҳанг кард. бисёр оҳанги ҷигарсӯз дорад, хусусан ҳамон марҳилае ки ишқи ман дар пуштаи хобам туӣ, нима шаб гум гаштам маҳтобам туӣ, дар кавири тасфи дӯзах сӯхтам, аз ташнагӣ обам туӣ, ишқи ман андар канорам нестӣ, ишқи ман модар хуморам нестӣ. мехостем ба ҳар нафаре ки модараш аз дунё гузаштааст, ман қадар фикр мекунам ки метавонад ин дардро замзама карда. Ин тарона қариб 1 сол аст, ҳанӯз хоб аст. Дар як маҳфил бо садои Даврон ин таронаро пеши апаи Сурайё гузоштам. Сурайё Қосимова, ҳунарманди хеле дӯстдоштани ҷону ҷигари мо, ва як ҳарф гуфт, дилам дар замин зад, худованд 100 сол болои сари мо зинда бошанд, ки воқеан ам апаи Сурайёро ҳамагӣ мисли модар, мисли як намод дӯст медорем. гуфти қадар суруди баланд, ин суруда ба ҳеҷ кас натеҳ, вақте ки ман аз дунё мегузарам, ин сурудро бигзор ки Шабнам бихонад. Ман гуфтам худо накунад худованд ин суруд барои мо баъд аз 50 сол ба кор биёяд. нафаре ки барои муаррифӣ намудани шеърҳои ман хеле хизматҳои беназир дорад, нақши воқеан ҳам хеле бармаъло дорад, ки намешавад аз ин истеъдоди фитрӣ, аз ин истеъдоди худододӣ Даврон нагӯем, чунки бештари таронаҳое ки маро ба сифати як шоири суруднавис, таронанавис дар на танҳо миёни тоҷикон, балки тамоми форсӣ забонони дунё муаррифӣ намуд, маст оҳангҳои Даврон аст. оҳангҳои бихан душман, бубахшоям модар, бихан душман, бихандро Шабнами Сурайё хондааст. бубахшоям туро пир кард, ғамҳоям нигина, оташе дар дил аст, оташе дар дил аст, нигина Амонқулова. меҳрнигори Рустам, ман киям, бидуни ту нафасгирам, ман киям, бидуни ту нафасгирам. ва суруди миёни ҳамаи оҳангҳое ки Даврон эҷод кардааст, шеъраш аз шоирбону аст, оҳанг аз Даврон. ва шоира ҳамчунин дар баробари иншои шеър боз оҳанг низ эҷод мекунад. ҳам шеър, ҳам оҳангро ба ҳунармандон пешкаш мекунад ва соири номдортарин ҳунармандон аз дастранҷи шоира, аз моли зеҳни шоира ба фаровонӣ истифода мебаранд, ки ин ҳам ифтихори мо аст. дар аксари шеърҳои шумо марг ҷойгоҳи бисёр хос дорад, вале дар зиндагӣ хеле таслимнопазиред. ман намефаҳмам таносуби ана ҳамин чизҳоро, яъне бештар маргро тасниф мекунед, вале дар зиндагӣ аслан он қадар зиндадилед, он қадар шодиро ба сӯи худ мехонед, ки ҳайрон мешавам чаро ин тавр аст. 2 сол қабл вақте ки як ташхис нишон дод ки як бемории табобатнопазир маро домангир шудааст, вале хушбахтам аз ин ки огоҳӣ дорам, хушбахтам аз ин ки аз ин бало растам. Ин ҳам як муъҷиза буд аз тарафи худованд. ман ҳамеша воқеан ҳам аз марг мегуфтам, худам хабар наёфтам. вақте ки дафтари шеърҳоямро дар ин марҳила варақ задам, гуфтам ки мегӯянд ки мисли они реализуются. дар ҳақиқат ба ҳар чӣ ки мо фикр кунем, ҳарф бизанем, андешаҳо ба воқеият пайваст мешаванд. ин воқеият будааст. воқеан ҳам дар ҳар шеър ман фақат аз марг ёд кардам. масалан дар як шеърам гуфтам ки як ҳарфи таманнои лабам кош бимирам, ҳушам ба сӯи дар, гӯш ҷониби садо, шояд шамоли марг бикӯбад дарам ва ман оғӯш баркушоям гӯям ки марҳабо. ҳамин гуна шеърҳо хеле зиёд буданд дар эҷоди ман, ки ман ин гуна шеърҳоро вақте хондам фаровон, гуфтам ки ман худам маргро бармаҳал фарёд карда будам. дар шеърҳои шумо марг, куштан
خنجر خون این چیزها زیاد به نظر میزنم میرسه. خنجر به سینه تا بشورد قطره خون، میتپم در خیش آندم، میکنم جان زیری گردون، شاید آندم باز آی ترس داری که بمیرم، دیر میویی صد افسوس از لبت کامل باز همون مردن، مرگ، قتل، کشتار. بله مثل که یک آدم کش به روبروی شما قرار داشته باشد. تریلر. ولی حالا دیگر رفتم کنار از گفتن چونی شعرهایی که من از اندیشه هایی که واقعا هم کس رو دنبالگیر میشدن، دامنگیر میشدن. حالا دیگر میگویم که دقیقه ها غنیمتن، پیام گو پیاده را نما، قطاره هم برد مسافرانی ساده را، برای هر دمی نفس هوس ببر، حسد حرام، بگیر زی دستی آفتاب، به وقت ساز احترام. دیگر به وقت واقعا هم احترام میگذاریم و رو بردم با شعرهای اجتماع. من دیگر نمیدونم برای چی دلم از عشق خیلی و خیلی خالی است و همیشه در ذهنم موضوعهای اجتماع، هر چیزی جزئیات خردترین رو دیگر میبینم. یک کودک وقتی که گریه میکند، من گریه کودک رو میبینم و میخوام درباره آن همون کودک گریه کودک بی زبان بنویسم. من هم گذشته سالها رو به گردن نگرفتم، میگویم ای بهترین چکامه، ای فصل سبز جامه، با تو چرا نبندم تکرار شرط نامه. یعنی هنوز هم بهاریم، هنوز هم پر از شکوفه هایم، هنوز هم زیبایی در باطن ما جوش میزند مثل فواره و جنبستی همه همون اندیشه های نودرکار. یک پاره شعره که صمیمی گفته خودم است که گفتم من این بار از هجوم مرگ میترسم که نامردانه میآید سراغ من، همین حالا که من این زندگی را دوست میدارم، همین حالا که با دشمن سری کارم، مرا یک تارسکی کافی بود آخر، لیگ عدو از ناتوانی زد، اگرچه ناگهانی زد برای جاودانی زد. و در آخر گفتم که منو این زندگی با شرط نامه با همه مینه که یک دم رو به غفلت حرفی هرزه. خلاصه در فرجام این فرجام نیست، این فرجام برنامه نه در فرجام این شعر نه، در صحبتمون نو در فرجام شد. در فرجام شعر گفتم که ما با زندگی شرطنامه بستیم که دیگر از بدی ها نمیگوییم، از فقط از چی میگوین پوزیتیو، چون میبینم که اگر من شکسته میشوم اطرافیانی من شکسته میشوند. پس جمعیتی که ما رو علاقه پذیرفته است ایشان گناهکار نیستن که ما گاهی در حالتی با صدمه روحی خودمون درگیریم. ما باید از این صدمه هر چی زودتر بیرون برویم و برویم کناری باز هم نفرانی که ما رو دوست می‌دارن. و هیچ وقت نگویید که دریغ آن همه نازه که در پشت قفس پوسید، چه نامردانه مرگ آمد لبان زندگی بوسید. به چه زیبا. شاعره میخواهم درباره شعری دوش حرف بزنید. سببش چی بود؟ عامل اساسی تولد شدن این شعر چی بود یا کی بود؟ یک نفری که تصور کنید حالتی رو که یک نفر در زیر دوش، رشته های آب، تارهای آب، قطره های آب بدنش رو میشویند، جسم اوریان زن زیر آب، قطره های آب شستشو میدهند پوست نحیف زن را و زن قدر شکسته است، قدر ناامید است، ضعیف است، زن ناامید. و شاید که یگانه میانی همه شعرها یگانه شعری باشد که از مغز استخوان، از چی میگن از روح و جان من پدید آمده است، چون که دانه دانه مصرع های این شعر با گریه ایجاد شدن، ولی من اصلا فکر نمیکردم که این شعر است. من هر چی که اومد حالت در حالتی واقعا هم دیوانگی قرار داشتم، خیلی ناامیدی است. میخواستم از مرکز خانه بخرم و به من توصیه دادن که نزد یک خانه ساز بروم و اون خانه ساز رو خیلی جستجو کردم. با اون مصلحت شده بود باید خانه رو با نرخ ارزانتر به من میداد و یک روز نماز شام خیلی علاقه تاریکی فرا میرسید. ما مهمون داشتیم از امریکا، همراه جمیله، خانم جمیله، و اون مهمونمون رو همراه اون مهمون در طرف خانه نشسته بودیم. همون دامساز زنگ زد و گفت که اپا بیاید
хонаро бубинед. Ман гуфтам ки торикӣ аст, оло хона омода нашудааст, чароғ надорад, чӣ гуна мо метавонем дар торикӣ биравем хонаро бубинем? Гуфт ки ман фақат ҳамин вақт дорам, дигар вақт надорам. Чун хонум Ҷамила ҳам ҳамун шабу рӯз хонаашро нам фурӯхта буд, дар дасташ пул дошт ва мехост як хонаи хубтар ба даст биёрад. Ба ман гуфт ки биё ҳамроҳ меравем, шояд ки ман ҳам ягон хонаи арзонтар мегирам ва мо ҳамсоя мешем. Вақте рафтем воқеан торикӣ фаро расида буд, мо натавонистем дақиқ хонаро бубинем. иморатсозро дидед? Иморатсоз он вақт ҳол наомада буд. Чун берун омадем, он иморатсоз аллакай бо мошинаш дар берун мунтазири мо буд ва гуфт ки апа, агар ки шумо вақт дошта бошед, амаги як ним соат ҳамроҳ хӯроки шом бихӯрем ва сари он дастархон маслиҳат бикунем. Як тарабхона дар наздикии ҳамон хонае ки биное ки месохтанд, стейк хаус, ба он ҷо моро даъват кард ва мо чун рафтем дохил, дар дохил касе набуд. Ман гуфтам чаро дар тарабхона касе нест? Гуфт ки инҷо дар ин тараб ман ин бегони ин тарабхонаро пурра бо пул харидам ба хотире ки мо озод бишем. Ман гуфтам додари азиз, мо вақти бисёр кам дорем, чун меҳмон дорем аз Амрико, меҳмонҳо дар тарабхона моро интизоранд. Фармоиш дод ки дарро бубанданд. Мо нишастем, каме ғизо оварданд ва он иморатсоз ки кам ширакайф буд, дар ҳолати маълум буд ки шароб нӯшида буд. Ҳамагӣ 10 дақиқа берун рафт барои дастшӯӣ. Баъд аз 10 дақиқа омад, ман он одамро нашинохтам. Як одами кулан дигар, як нафари, як ваҳшӣ, як одами. Ман ба ҳар ки ин қиссаро вақте ки ин ҳодисаро қисса мекунам ва номи он иморатсозро вақте ки меорам, мегӯянд ки не, ӯ ихе одам нест, ӯ ихе мард нест. Чун омад, дарафтод ба ман. Ман нав як аз Ҳолланд омада будам ва як жемпире ки аз Ҳолланд оварда будам, онро дар бадан доштам. Аввалин коре ки кард, дарафтод ва жемпири маро кашид, гуфт ки ин қадар ин пироҳан ба ту мезебад. Ман гуфтам дастатро бигир, ту ҳақ надорӣ, ин чӣ муносибат аст? Ман чунин муносибатро ростига бори аввал медидам. Ва баъдан ба ман дарафтод, мехост ки амалҳои ноҷавонмардона, ҳарчанд Ҷамила бо ман карда бигӯем ком ситонад. Ком ситонад, бале. Хеле мо ҳамагӣ, мо шояд ки як соат дар ҳолати заду хурд қарор доштем. Заду хурде ки ӯ моро мезад, мо ӯро мезадем. ҳама ҷои хусусан хонум Ҷамила ки аз ман дифоъ мекард, тамоми баданаш сиёҳ шуда буд ва ин сиёҳи бадани Ҷамила 1 моҳ 2 моҳ тез нарафт, пӯсти баданаш чун хуб нест. Ва вақте ки аз анами манаҳи ман бисёр бо тундӣ бо дастони дағали худаш бисёр бад дошт, пайи панҷаҳояш қариб ки як 20 рӯз аз рӯи ман дур нашуд ва анами гуна. Ва ман дар охир вақте дидам ки ягон пешхизмат намеояд, инқадар фарёд мезанем, касе намеояд. Аз ман ба ман гуфтанд ки ту бояд ҳатман ба мақомот, ба додситон бояд ки муроҷиат мекардӣ. Ин саволро пешкаш кардани буд. ҳо, вале сабаби аввале ки ин девонагии шоира аст ки бубинед ки ҳамон ҳолат, ман ба хотире ки мо одамои шинохта ҳастем ва атрофи мо ҳарфҳо, дастисаҳо хеле зиёданд, ҳарфҳо хосатан овозаҳо, ва ман аз анамин як овозаи навбатӣ метарсидам. Вале ҳоло бубинед ки пешоруи камеро ба тамоми ҷаҳон ин қиссаро қисса мекунам. Аммо мо номи он иморатсози шурбахтро нагуфтем. Номаш дар гур, рум баруш нараса. ва охирон марҳилае ки ман дигар нотавон шудам, куллан нотавон шудам. Ман дар замин уфтодам, ба зонум инқадар гирия кардам ки аз ду сар ман фикр мекунам ки то зан аз ҳуш наравад, ягон занро таҷовуз карда намешавад. Ин гап дурӯғ аст. То куллан беҳуш набошад, занро намешавад таҷовуз кунӣ. Намешавад, имкон надорад. Мутмаинам ки беҳуш нашуде. Мутмаинам. баъд хулоса ки намедонам, бо вуҷуде ки дар як ҳолати ваҳшония, дар як ҳолати он одам, он мард қарор дошт ки хеле ҷавон аст, аз мо чанд сол хурд аст, дар як ҳолате қарор дошт ки ман дигар ҳоло гуфтам ки аз ман чанд сол хурд аст, ҷавон аст ва миёни ҳамаи нафароне ки иморатсозанд, хонасозҳои Тоҷикистон аст, ҳама ҷавонтарин он аст. Дигар ҳамаи Тоҷикистон фаҳмид ки аст. ман наметавон аслан сирро нигоҳ дошта. баъд хулоса вақте ки ман омадам берун, дарро кушоданд ва
бисёр дағалона ба ман амр кард ки ман бирамам хона, чун дид ки дигар ҳеҷ фоида надорад. рӯҳам шикаста шуд. ман аввалин бор эҳсос кардам ки мешудааст ки рӯҳи инсонро ҳам таҷовуз бикунӣ. ва чун хона омадам, ҳамин хеле як ҳолат доштам ки гӯё воқеан ҳам ман таҷовуз шудам. ва рафтам зери душ, дигар фикр ҳамин хел дар ман як ҳолат буд ки ман мехостам ҳамун лаҳза, аз оне ки чунин як таҳқирро таҳаммул бикунӣ, як ҳолати нотавонӣ аст. ман натавонистам ҳанӯзам он гунае ки сазовор буд он мард ҷавобашро бидиҳам. ана ҳамин ҳолати нотавонӣ маро бисёр шикаста мекард. вале ман модарам ҳамеша мегуфт ки дилша накуве, ура озурда накуне ки оҳи дили шоира мегира. ва ман хеле кам дуо мекунам, дуои бад мекунам дар ҳаққи инсонҳо ҳеҷ гоҳ. ва ин нафарро ҳам сидқан дуо кардам ки ҷазояшро худат биде, он қадар нотавону ҳақираш бикун ки ман боре аз баландӣ бубинаму ба ҳолаш бихандам ва бигӯяд ки оҳи дили ҳамин зан маро гирифт. ва ҳоло қадар шикаста аст, дигар аз он ному нишон нест. ва агар ному нишонаш ҳам пайдо бишавад, фикр мекунам ки рӯзи хушро дигар намебинад. бо вуҷуде ки ман бадхоҳ нестам, бисёр дили бахшанда дорам, вале он амалро намешавад ки бубахшӣ. ва зери душ анамун лаҳзае ки ман душ як порча ҳамин шеърро мехостам таклиф кунам ки бихонед. то ҳар қадараш ки ёдам ҳаст мехонам. чашм. зери душам ҳамомам сард аст. қатраҳо аз баданам гунаҳ мешӯянд. бечора об зӯраш намерасад. дар оина сарупоямро тамошо мекунам. чӣ зебоӣ, лоғар шудам. ҳама фикр мекунанд аз ғизо парҳезам, вале не, ман ҳар рӯз тика тика баданамро месупорам ба ӯ. тика тика об мешавам ба қавли Нодирпур. амонат бе хиёнат. имрӯз аз зебоиҳом бадам омад. як мард аввал жемпирамро ки аз ҳоланд оварда будам, баъдан дастонамро, баъдан холамро ва баъдан рӯҳамро таҷовуз кард. он мардро ҳукм кардам, куштамаш бо дастони худам. ҳанӯз ҳам аз ёдам нарафта он мард табиист, мурдаи наваст охир. ман баъд аз оне ки ин мисраҳоро навиштам, баъд аз шояд танаффус як 20 дақиқа сарам амин гуна андеша омад ки барои чӣ бо ман ин ҳодиса рух дод. ва ман сабаби амин гирифторӣ ба ин воқеаи нохушро дар он дидам ки чанд муддат буд намоз нахонда будам. шоира 4 фарзандро калон кардед. бале, худоро шукр. дар масъалаи фарзандҳо шумо шабеҳи ҳамон паланге ҳастед ки бо чанголу бо дандону бо тамоми нерӯяш фарзандро муҳофизат мекунад. барои як зан душвор нест дар остонаи ин ҳақиқати урёну ҳақиқати бисёр бераҳмона зиндагӣ кардан, ба воя расонидани фарзанд ва як фарзанд ҳам не 4 фарзанд душвор нест барои як зан. ин боргаронӣ намекунад, китфи зан мебардорад ин борро. баъзан мешавад ки шонаҳои наҳифи як зан воқеан ҳам хаста мешаванд ва шикаста ҳам мешаванд ва он шонаҳоро дубора таъмир мехоҳад, он шонаҳо дубора таъмир мехоҳанд. ин ҳолатҳо ҳам мешавад, вале ман аз худованди мутаол он қадар сипосмандам ки пеш аз ҳама дар зиндагӣ ризқи маро фаровон сохтааст. ман тамоми талошҳоро кардам ки кӯдакон ҳатман бо подарашон робита дошта бошанд ва ҳамун як кӯпрукро миёни фарзандону падарашон ман ҳамеша месохтам. яъне ки ҳатто ҷое мешуд ки ман фарзандҳоро танбеҳ ҳам медодам, ба хотире ки мефтам ба дадатон занг заде, ба падаратон занг заде. вақте мегуфтанд ки не як ҳафта шуд суҳбат накардем, ман дарҳол танбеҳ медодам, онҳоро маҷбур мекардам танҳо ба як хотир ки кӯдакон ҳеҷ гоҳ эҳсос накунанд ки масалан чӣ мегӯянд қурбонии муносибати ду нафари калон шудаанд. шоира, шумо барои расидан ба озодиҳои зеҳниву озодиҳои аслан ирфонии худ
خیلی سنت شکنی ها کردید در جمعیتی که سنتی است. شروع از اویله دشوار نبود؟ خیلی دشوار بود. همون مرحله طلاق گرفتن من از پدری فرزندانم 2 ماه عذابی که من داشتم بهتر می بود اگر برای من حکم اعدام میدادن و مرا دور میکشیدن. این برای من سبکتر بود، چون که چقدر اذیت ها رو من پس سر کردم خدا میدونم. خدا پدر فرزندانم رفتن نمیخواد، برای او بسیار قلای بود داشتن یک زنی که در خانه می نشیند، بچه‌هایش رو کلان میکند، 3 سال انتظاری میکشد، چشم براه به اجازت او از تیریزه خانه به بیرون نگاه میکند. یک زنی سرسپرده که فقط در خدمت خانواده و اقربای او قرار دارد و بعد از 3 سال یک نفر میآید میگوید که من برای 1 هفته آمدم، رفتن و بازگشت من تیکه دارم در دستم و این 1 هفته که میآید 2 روز با من سازش میکند، 5 روز دیگر با من قهری است و یک بهانه از همه خنده دارترین همین بود که من فکر میکنم تشریف اخیرانی اون آدمی تصادفی بود و واقعا هم در زندگی من کسی تصادفی بود پدری فرزندانم. اصلا از کجا اومد کجا رفت نفهمیدم. چرا چخیل گرفتید؟ یک تنه مادرم که به من گفت که پیر شدی تو رو که دیگر هیچ کس نمیگیره. چند ساله بودید؟ 21 ساله. 21 ساله پیر است. 21 ساله هیچ پیر نیست. دختری کلانی من 21 ساله است. من فکر میکنم والا خیلی بر وقت است که شوهر بکند. وقتی که این تنه رو کرد من اونقدر گریه کردم، اومدم نزد خونه رادیو که این جنابی 6 کس میدیدگی 7 کس میگریختگی گفت که ازدواج پیشنهاد کرد. من فکر نکرده، گفتم که راضیم، فکر نکرده و نتوانستم در 12 سال همخانگی بشناسم که کی است. بعد اون آخرین بخوری اتا بعد اون آخرین اومده است، خود از خود با من قهری است. یعنی که باری آخرین که پیش از 3 سال آمده بود من الکی حامله شده بودم و او رفت. این بار وقتی که برگشتم کودکی که در بطن من شاید 9 1 ماه بود الکی راه میرفت، حرف میزد ولی پدر خودش رو دیده بود. 3 ساله یعنی شده بود. 3 ساله شده بود. تمام فرزندان من همین گونه بزرگ شدن، هیچگاه ندیدم پدر رو. یعنی بعد از 2 سال 3 سال حامله دار میکرد، بزرگ میکرد و میرفت. واقعا با خدا میومد همین 10 روزی که میستاد 1 هفته میستاد من حامله دار میشدم. میرفت میومد که کودک دیگه دویده است در حولی. من گفتم من برای تو بچه تولد کردم، این چی مناسبت است؟ او با من گفت که تو طبی مرا خیره کردی. من گفتم با چی؟ رازیت که خونه رو وقتی دیدم کنده است در جایش نیست من از این ناراحت شدم. به این خاطر با من 1 هفته قهری شده است، ولی که بعد از 1 هفته تیکتی برگشت داشت. من گفتم که من استوی تعمیر برق نیستم یا یگان استوی تعمیر برق با من آشنایی ندارد که بیاید برق خانه تو رو درست بکند. حالا که خودت اومدی باید درست کنی مردی خانه. 3 سال این وظیفه در دوش من بود. من میدونستم که بعد از چند روز برمیگردی و این کارها رو بلد هستی، خودت خوب میکنی. هر قدر که همه مناسبت های خودم رو، همه رفتارهای خودم رو تحلیل میکردم، هیچ اشتباهی در مناسبت خودم در رفتار خودم نمیدیدم. مادر عروسم همراه من زندگی میکرد، مادرش، و ما بسیار مناسبت خوب داشتیم، دوگانه هم بودیم و او هم کنار من گریه میکرد، کنار من نشسته گریه میکرد و میگفت که من نمیفهمم چرا. و من اون بار بخشیدم. وقتی که باری دوم اومد و همین عمل رو بازم تکرار کرد، این بار دیگر من از هر کی پرسان میشدم، از هر کی که می اومد از روسیه میگفتم که او با من چنین مناسبت دارد، شما سبب رو در چی میبینید؟ و بار برادرش گفت که اونجا زنی روس دارد تتر. من میدونستم زنی روس دارد تتر دارد، ولی او رو طلاق داده بود و گفته بود که من اگر با او مناسبت کنم تو هم با من 3 طلاق، ولی با من گفتن که با او زندگی دارد. بعد من گفتم که پس در این حالت ما دیگر طلاق شده و اون من طلاق نکاح در از روی فهمیش من این واقعا همون نیت است که من دیگر خودم نیت زندگی کردم با این آدم رو نداشتم. من گفتم کفایه است و همین که با 4 فرزند خستن و طلاق پرسیدن و رها کردن و یگان زمینه نداری، تو یگان نمیدونی چی میشه بعد زندگی، این خودش چقدر جسارت میخواست. ولی من از مشکلی نترسیدم. من گفتم من زندگیم رو میسازم به این مرد، به این نفری که در زندگی من کلا تصادف است و من خودم رو رها کردم خیلی با مشکل. و بعدا من هر
شیوه زندگی که من شیوه زندگی که من دارم همیشه این مشکل ها رو هنوزم به میان میارن، چون که خانواده ما، خانواده پدر و مادر، برادران خیلی نفرانی مذهبی هستند. آنها حتی همکاری های ما رو با هنرمندان خوش ندارن، ولی زندگی خودم رو به آن شیوه ساختم و میسازم که برای من خوشایند باشد و درست باشد. یعنی اون کاری رو میکنید که دلتون میخواد. اگر دیوانگی کردم دلم خواست. زی خود بیگانگی کردم دلم خواست. کتابم رو دریدی محتوا نیست، دلم رو تیکه کردی و دوا نیست. بخواهی سرفرارم پیش پاید، تجاوز بر غروری ما روان نیست. بازم تجاوز. به هر صورت زندگی شاعره شبیه یک اینستیتوت است، یک اینستیتوتی خانم پروری. تمنا میکنیم که همیشه همین گونه سبز باشد، خوش سخن، خوش کلام باشد و با ما باشد، همیشه شعر بنویسد تا ما بخوانیم و کیف کنیم. صحتمند باشید. خداحافظی میکنیم. خوش آمدید. خداحافظ. خداحافظ.